Ёрдам кунед, илтимосай шумо хоҳиш дорам, ёрдам кунед кӯдак. Гапи ягон кӯдака намефаҳмад. Салому алайкум, дӯстони азиз, умедворам сиҳату саломатед, иншааллоҳ. Аллоҳ баракатон бита. Наворе ки мебинед, аз ҳар яктаи шумо хоҳиш мекунам, ҳамин навора поделиться кунед, яъне равон кунед ба дигарон, чӣ ватсап боша, имо бошад, чӣ инстаграму ва фейсбуку дигар каналҳои интернетӣ бошад. Хоҳиш мекунам, ки ҳамин навора равон кунед. Марҳамат, навора тамошо кунед ва ҳар касе чӣ қадар метавонад дастгирӣ кунад. Салому алайкум, бародаро, хоҳаро. Мо чанд рӯз пеш бароям кӯдак видео кардагӣ будем барои оператсияш. Хайр, раҳмат, чанд қа ҷамъ шид, 260 000 ҷамъ кардем, не ки суми калон гуфтагиан, 1 300 000. Вақти кам будан духтурбон. Хай, алами калон, дарди калон кӯдак намешунава, гум мешава, гапзаниша гум кардаем. Ёрдам кунед, илтимосай шумо хоҳиш дорам, ёрдам кунед кӯдак. Вақти кам додиям. Вақти кама як пушмақ кам шуда мегӯжи. Ҳар вақте ки берун мебарамаш площадка бозӣ кунад, гапи ягон кӯдака намефаҳмад. Худаш топа мешина якҷо дарагиш нигоҳ мекунад. Намефаҳмад, ки кӯдако чӣ мегӯянд. Бачаҳо пеш бозӣ мекардан қатиш, ҳамаш пеш меян, намефаҳмад. Намефаҳма, ки чӣ мегӯям, просто нигоҳ мекунад, тамом. Ишораш кунӣ мефаҳма, ишораш накунӣ намефаҳма. Раҳмат ба кадмои ёрдам кардам. Я дастгирӣ кунед, илтимос, бародаро. Худованд ба ҳамаи шумо розӣ бошад.